алфози дилпазиру маънии баланди андеша ҳаргӯяндаро зиннатбахшанда буда далели ғановатмандии забони тоҷикӣ аст. каломи хуш ба ҳама писанду хушоянд мебошад. аз ин рӯ бо истифода аз хазинаи бои забони тоҷикӣ бояд сухан гуфт. одоби муошират чист? ин қоидаҳо одоби рафторест ки дар муносибат ва робита бо мардум ироа карда мешавад ва дар мардум як ҳикмате ҳаст. мегӯянд ки суханвар будану қадри сухана медонистанд ва ба сухан сару кор доштанд, марвориди сухана ҷамъ мекарданд. дар вақти сухан гуфтан бояд ҳам лутфи сухан одам дошта бошад, ҳам меҳрубон бояд бошад, ҳам бояд ки суханҳоеро калимаҳоеро бояд чида гирад ки ӯ ба шунаванда бояд ки фораму гӯшнавоз бояд бошад. имрӯз дар давраи ки бархӯрдҳои тамаддунҳо ҳаст, забонҳо ҳаст, имрӯз як бадбахтӣ агар гӯем чист, мардум камтарак аз китоб дур шуданд. имрӯз китоб қариб намехонанд ва имрӯз мардум рӯ овардан ба интернет. албатта мо ин пешрафти илму техника аст, ина мо албатта дастгирӣ мекунем. яке аз дастовардҳои одам ин ихтирои хат буд ва хат ихтиро шуд, одам китоб эҷод кард ва китоб хондан ин тамоман кайфияти дигар дорад. суханварӣ зодаи хират ва тинати инсон буда шахси хушсуханро соҳиб эҳтирому накуно менамояд, вале бархе аз ин фазилат бехабаранд ва сухани дуруштро ба забон меоранд. аксари бузургони аз арасу сол карда то ба имрӯз, яъне донишҳои гузаштаро бо чӣ? Ба воситаи китоб аз худ карданд. ба насли ояндаам ба воситаи чӣ? Ба воситаи китоб мо мемонем. аммо имрӯз афсӯс ки теъдоди китобхонҳо дар китобхона кам шудааст. ҷои китобро интернет гирифтааст. дар китобхона бисёр чорабиниҳое гузаронида мешавад ки дар бораи китоб махзани маърифат, дар бораи китоб калиди дониш ва ба ин монанд ҳамоишҳо гузаронида мешавад. яъне бо ҳамин тарғиб карда мешавад китоб хондан дар кор. латофату ӯ самимияте ки вақти китобхонӣ варақгардон карда мешавад ва китоб мехона, он аз интернет гирифта наметавонад. ва бо мо медонем интернет дар баробари фоидааш зарарам ҳаст, ва хусусан ба чашм, ба асаб, ба дигар зарар дорад. аммо аз китоб хондан дониш мегирад. мардуми тоҷик соҳибкитобу соҳибсухан ва соҳибзабонанд. ба василаи ин ганҷи беназир гуфторашон дилпазиру гӯшнавоз аст. бо дарки ин маънӣ мо бояд ҳамеша дар доираи одоби муошират сухан бигӯем ва ба забони ноби тоҷикӣ арҷ гузорем.